осорхонаи миллии Тоҷикистон як намоиши махсусро таҳти унвони Тоҷикистон ва Узбекистон роҳҳои дӯстӣ ва созандагӣ рӯи кор овардааст ва дар ин намоиш зиёда аз 40 адад экспонатҳо ба маърази тамошо гузошта шуданд. Намоиши имрӯзаи мо ин аслан нишон додани мероси таърихии ҷумҳурии Узбекистон тавассути асарҳои офаридаи рассомони тоҷикистонӣ мебошад ва яке аз чунин рассомони бисёр машҳури Тоҷикистон ин Камелин Аквинс Никанорович мебошад, ки манзараи Бухороро тасвир намудааст. Ва дигар асаре ки дар намоиши мо гузошта шудааст, инам аз фонди тиллоии осорхонаи миллии Тоҷикистон аст ва асар мутааллиқ аст ба Ҳайдаров Ашур Қарабоевич, ки ин рассоми тоҷикистонӣ бевосита дар шаҳри Самарқанд таваллуд шудааст. Дар ҳамон ҷо омӯзишгоҳи рассомиро ба итмом расондааст ва бузургтарин офаридаҳои ин рассом вобаста ба ёдгориҳои таърихии шаҳри Бухорову Самарқанд дар намоиши имрӯзаи мо гузошта шуданд ва яке аз чунин мусаввараи рассом ин майдони Регистон мебошад, ки дар соли 1978 аз ҷониби рассом эҷод шудааст. Рассоми тоҷикистонӣ хушбахт аст, ки дар намоиши имрӯзаи мо 4 кори он мавриди истифода қарор гирифтааст, ки дар солҳои гуногун тасвир шуданд ва дар ин асарҳо рассом тавонистааст лаҳзаҳои гуногун, ёдгориҳои гуногуни шаҳри Бухорову Самарқандро тасвир намояд ва яке аз чунин асарҳо ин шаҳри Самарқанд мебошад, ки муаллиф онро дар соли 1985 тасвир намудааст. ва дигар асаре ки дар намоишгоҳи имрӯзаи мо аст, асалан рассомон Ҳайдаров Ашур Қарабоевич, ки ин осорхонаи Садриддини Айниро инъикос намудааст ва ин корам дар соли 1978 ба анҷом расидааст. яъне ин хона осорхона маконе аст, ки дар он худи устод Садриддин Айнӣ дар деҳаи Сактараи ғиҷдувони имрӯзаи ҷумҳурии Узбекистон ба воя расиданд ва қариб шакли имрӯзаи худро то ҳанӯз гум накардаанд. кӯҳантарин асаре ки дар намоиши мо истифода шудааст, ин муаллиф ҳаст Бенков Павел, ки ин як рассоми бисёр машҳури ҷумҳурии Узбекистон мебошад ва дар соли 1947 тасвири дуторчизанро ба анҷом расондааст ва имрӯз ба номи ҳамин рассом, ба номи Бенков, омӯзишгоҳи рассомии шаҳри Тошканд номгузорӣ шудааст. ва бояд гуфт, ки дигар асари бисёр нодири намоиши имрӯзаи мо асари Ҳайдаров Ашур Қарабоевич аст, ки он ном дорад Мушфиқӣ дар Бухоро. дар бораи ин асар чӣ гуфтан мумкин аст, ки дар давоми 3 сол ба анҷом расидааст, яъне муаллиф болои ин асар 3 сол кор кардааст ва Ҳайдаров Ашур Қарабоевич аввалин рассоме аст, ки чеҳраи шоир Абдураҳмони Мушфиқиро тасвир намудааст ва пас аз он ягон нафар рассоми дигар ин чеҳраро рӯи коғаз наовардааст, ки инам яке аз хусусиятҳои хоси намоиши имрӯзаи мо аст. ва ҳамзамон дар намоиши имрӯза 10 адад китобҳо ҳастанд, силсила китобҳо. ин бо номи мероси таърихии Узбекистон маъруф аст, ки муҳаққиқони ҷумҳурии Узбекистон он ёдгориҳоеро, ки берун аз ҷумҳурии Узбекистон дар осорхонаҳои машҳури ҷаҳонӣ монанди Нигорисони Тритиков, осорхонаи Рус, осорхонаи этнографии шаҳри Санкт-Петербург маҳфуз ҳастанд, нусхаи онҳоро дар шакли китоб ҷамъоварӣ ва рӯи чоп оварданд ва инам ҳадияи ҷониби ӯзбекистонӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон, хоса ба осорхонаи миллии Тоҷикистон мебошад. ва дигар асарҳое ки дар намоиши имрӯзаи мо ҳастанд, боз ҳам мансуб ҳастанд ба қалами рассомони тоҷикистонӣ Маҷид Хашмухамедов ва Хушбахт Ҳайдаров, ки инҳо ҳам тавонистанд тавассути асарҳои худ бисёр лаҳзаҳои ҷолиб, ёдгориҳои таърихии ҷумҳурии Узбекистонро муаррифӣ намоянд. яъне имрӯз дар хазинаи осорхонаи миллии Тоҷикистон зиёда аз 40 адад ёдгориҳои
санъати тасвирӣ ҳастанд, ки бевосита равобити фарҳангии Тоҷикистону Ӯзбекистонро барои тамошобинон муаррифӣ менамоянд. дар хазинаи осорхонаи миллии Тоҷикистон 3 адад китобе ҳастанд, ки бо забони ӯзбекӣ навишта шудаанд ва ин китобҳо мансуб ҳастанд ба ибтидои асри 20. яке аст шоҳномаи Абулқосими Фирдавсӣ, ки дар соли 1914 дар матбаъи шаҳри Санкт-Петербург ба чоп расидааст, ва дигар китоби Зарбулмасъалаҳо аст, ки муаллифи он Муҳаммадшарифи Гулханӣ аст, ки инам дар соли 1914 рӯи чоп омадааст. ва осорхонаи миллии Тоҷикистон баҳри муаррифӣ намудани осори дигар халқу миллатҳо низ пайваста корҳои ҷамъовариро ба анҷом мерасонад ва аз ин хотир ин осорҳои таърихӣ дар хазинаи тиллоии осорхонаи миллии Тоҷикистон маҳфуз ҳастанд. ва дар инҷа бисёр гулдонҳо, лаълиҳо, кӯзаҳо ба намоиш гузошта шуданд, ки аслан ин намуди кӯзаҳо дар соли 1981 аз ҷониби ҷумҳурии Ӯзбекистон ба ҷумҳурии Тоҷикистон эҳдо шуданд. барои чӣ маҳз соли 1981? чӣ хусусият дорад? зеро ки дар ҳамин сол рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Ӯзбекистон баргузор мегарданд. аз ҷониби меҳнаткашони вилояти Сурхондариё, аз ҷониби меҳнаткашони вилояти Намангон ба ҳайати ҷониби тоҷикистонӣ чунин тӯҳфаҳо эҳдо мегарданд, ки дар навбати худ имрӯз ин тӯҳфаҳо дар хазинаи тиллоии осорхонаи миллии Тоҷикистон ҳифзу нигаҳдорӣ карда мешаванд. ҳамзамон бисёр корҳои дастӣ дар намоиши имрӯзаи мо ҳастанд бо чеҳраи ду мутафаккири тоҷикистониву ӯзбекистонӣ, яъне Абдураҳмони Ҷомӣ ва Мир Алишери Навоӣ, ки аз ҷониби ҳунармандон тариқи дастӣ ба анҷом расиданд ва инам аз дӯстии фарҳангии миёни ду давлат гувоҳӣ медиҳад. ва бояд гуфт, ки дар намоиши имрӯзаи мо дар қисмати марказӣ филмҳои махсуси ҳуҷҷатӣ ба намоиш гузошта шудаанд, ки дар бораи равобити фарҳангии ду давлати ҳамсоя, ду кишвари бародар маълумот медиҳанд. ҳамзамон дар қисмати марказӣ нимпайкараи Мирзо Улуғбек ва нимпайкараи Абдураҳмони Ҷомӣ ва Алишери Навоӣ ба намоиш гузошта шуданд. яъне ин намоише аст, ки махсус ба ифтихори ташрифи президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон Мирзиёев Шавкат Мирамонович ба ҷумҳурии Тоҷикистон омода шудааст ва фикр мекунам аз боздиди он, аз тамошои ин намоиш албатта ҷаҳони маънавии тамошобин боз ҳам ғанитар мегарданд.